дезинфексия ва ё безараргардонии бозори Корвон аз бузургтарин марказҳои тиҷоратии шаҳри Душанбе бо усули ҷадиди дудӣ шурӯъ шудааст. ин дар ҳолест ки бо қарори ситоди ҷумҳуриявӣ пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавирус дар тоҷикистон аксари бозорҳои ғайриғизоӣ то 11 май баста хоҳанд буд. масъулони ширкати безараргардонии Фавз гуфтанд, ин технологияи нави безараргардониро аз олмон хариданд. аз тариқи ин дастгоҳҳои нав маҳлули зиддивирусии алмадезро бо маводи сӯхти керосин изофа карда баъди сӯхтан ба ҳаво пош медиҳад. ғайр аз ин ки айни ҳол дезинфексия дар назди маркази савдои мо рафта истодааст, мо ҳар рӯза боз тавассути хлор ба ҳамин дезинфексия яъне машғул мешавем ва ин яке аз пешгирии коронавирус бар зидди коронавирус мебошад. то имрӯз барои ҷилавгирӣ аз паҳншавии маризиҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус хиёбону дохили биноҳоро бо маҳлули гипохлориди натрий ба воситаи мошинҳои обпошӣ ва таҷҳизоти дастӣ поккорӣ мекарданд. бозори Корвон аз ҷумлаи феҳристи бозорҳои либосфурӯшӣ дар Душанбе аст ки сар аз имрӯз комилан баста хоҳад буд. бозор ҷои серодам аст, ҳар рӯз ҳазор намуд одам меяд иҷа. ҳам дезинфексия хуб аст ки беҳтар аст ки ҳам бозорро як муддат банданд, дезинфексия кунанд, барои халқ, барои мо ҳам беҳтар хуб аст. бозори Корвони Душанбе дар масоҳати 27 гектар бунёд шудааст ва ҳазорон дукону марказҳои тиҷоратиро фаро мегирад. ҳамзамон бо бозори Корвон дар Душанбе ду бозори бузурги либосфурӯшии Ганҷина ва Панҷшер ҳам баста аст. бозорҳои сохтмонии Султони Кабир, Осиё ва Кушониён дар баробари дигар бозорҳои хурди маводи ғизоӣ фаъоланд.